Салом бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо як бори дигар. Ҳама каса хуш омадед. Ҳар рӯза метавонед дар эфири мо даромада нархҳои билетро фаҳмед. ман ҳастам Париз аз канали самбои ТВ Екатеринбург. каса зинда бошед, хуш омадед. Bluetooth mode. дӯстони азиз, дар омадед. лайк монед, видеоро поделиться кунед, то ки дигарҳо бохабар шаванд аз нархи навои авиакассаи мо. Авиабилет. Sabr